дар вазни 48 килограмм миёни бонувон Шукрона Карчиева аввалин бонуи ҷудокори тоҷик буд, ки дар рӯзи нахусти қаҳрамонии Осиё Уқёнусия дар риштаи ҷудо ба рақобат пардохта бо ҳарифаш аз Гонконги Чин Вон Кали нерӯ санҷид. Вон Кали дар гузашта ғолиби ҷоми Осиё ва ҷоизадори мусобиқоти кушоди Осиё миёни ҷавонон будааст. дар ин нерӯсанҷӣ бонуи тоҷик фаъолтар буда тавонист бо касби имтиёзи вазари ҳарифи чиниашро мағлуб намояд. дар даври дуюми нерӯсанҷӣ Шукрона боз ҳам бо Лин Ченҳао, варзишгарбонуи чини табор аз кишвари Тайпеи Чин майдондорӣ кард. варзишгари Тайпеи Чин аз соли 2017 таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалиро дошта, рақобати шадид бо бонуи тоҷик нишон дод ва дар нимаҳои вақти асосӣ соҳиби имтиёзи вазаре шуд. ҳамин тавр дуҷониб нерӯсанҷиро идома дода Лин Ченҳао дар дақиқаи охири нерӯсанҷӣ бо иҷрои усул имтиёзи ипонро касб карда, роҳи даври нимниҳоии ин вазн шуд. Шукрона Карчиева дар даври тасаллубахш ҳам иштирок карда бо варзишгарбонуи кишвари мизбони мусобиқа Айсулуу Мусакулова мубориза намуд. ҳарифаш ҷоизадори ҷоми Осиё дар ҳамин Бишкек дар соли 2019 буд, вале дар муқобили Карчиева натавонист беш аз 1 дақиқа тоб оварад. дар ҳамон дақиқаи аввал Шукрона Карчиева бо усули лат додан ҳарифашро водор ба таслим кард. ҳамин тавр дар аввалин рӯзи қаҳрамонии Осиё Уқёнусия дар риштаи ҷудо Шукрона Карчиева аз Тоҷикистон барои касби медали биринҷии вазни 48 килограмм рақобат мекунад. Аҳлия Муминова, ки дар гузашта ҷоизадори ҳамин мусобиқа дар миёни наврасон буд, дар вазни 52 килограмм дар аввалин нерӯсанҷиаш бо Гулбодом Бобомуродова аз кишвари Туркманистон андари майдони рақобат шуд. ҳарифи ӯ, ки дар Гранд Слем ғолиб ва дар 2 Гранд Слеми дигар ҷоизадор шуда буд, дар оғоз тавонист пас аз иҷрои усул имтиёзи вазари касб намояд. дере нагузашта Гулбодом тавонист боз як бори дигар Аҳлия Муминоваро ба замин афтонад ва бо ҳамин Аҳлия Муминова аз идомаи рақобат маҳрум кард. ҳамчунин дар ҳамин вазни 52 килограмм боз як бонуи дигари тоҷик Фазилат Гулбоева бо Тинка Истон аз кишвари Австралия нерӯ санҷид. дар аввалин нерӯсанҷиаш бонуи тоҷик, ки токунун таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалиро надошт, дар муқобили ғолиби се каратаи қаҳрамонии Осиё Уқёнусия дар ин вазн қарор гирифта, пас аз гузашти 3 дақиқа аз ин нерӯсанҷӣ Тинка Истон аввал аз Фазилат як имтиёзи вазарӣ гирифта, сипас ӯро дар ҳолати асайкомӣ нигоҳ дошту бо 2 вазари ғолиби ин рақобат гардида, ин варзишгарбонуи тоҷикро низ аз идомаи рақобат маҳрум кард.